салом алайкум ака, сози хуби саломатии хубай аҳволоти инҷа ака. мо номерута як аз гирифтем рости гап гуфтанд блогери канал дорӣ дар ютуб. рости мо канал надорем. так мо чӣ гуфтанем акаҷон, илтимос ҳами видеое ки ҳоз мо роид менем, номерои ватсапта дорем, роид менем. ами илтимос дар каналат пардо ами гап нашоти ана юсуфае барада тиҷӣ бо бачае ки ами таҳмата да барада кадагие ки мақсад омаден ама 700,000 гирифтем. гарчи масъала дамияй ма аввалан чӣ гуфтанем ки барадара ҳамаи мо мешиносем. мақсад вай самин дели мужикай, вай чӣ хеле худаш мегӯяд вай хеле 700,000 чандташа дорад. мисол и бачара медоне ки одаме нест ки 700,000 дошта бошад, ишо 700,000 гум карда бошад. мо тази гарзани вая дар две мошин дидем. морам айнусро будем, морам ҳамсояи аму юсуфемда хумона нишон наметем ки просто нирдог мешавад. ба мега ки мақсад гуфтем туда-суда. короче вақте ки мошина барада бурдан додан ба хонаи ваё мошва бача короче чӣ дошта ихе фаҳмонам, бахшиш агар хато гап занам. вай стройка дошт, мошина короче фурӯхт. даже медонам дар куҷо фурӯхта, дашти мағзо фурӯхт. нақша намедонам 100,000 буд, 120,000 буд. вай обични буд, ихе мақсад одаме ки сумом кадаги ихе набуд. вай мега ки мара дар Москва сумом мегирифтанд. а так вақте мо қати вай будем, вай дар Тоҷикистон буд. короче вай дар Тоҷикистон буд. хурсанд ихе не ки 700,000 ай даст дода бошад. падар модарша мақсад барадара ҳамарӯза раҳмат мегуфтанд, зинда боша мегуфтанд. так вақте ки вай қати юсуф видео кард, юсуф айгуҷо мақсад чӣ кард ки барада ба зидди юсуф видео карда буд. короче дар видеош гуфта буд ки юсуф ту мисол ҳаромхӯрӣ, ту ҳама мо медонем ки юсуф як бор конкурс кард. дар конкурсаш мошиноро ҳамаро тақсим кард. нашоти лексус чӣ мақсаде дошт, лексус аёхир мон я ҳамаи мо шумо медонем бародаро. ҳамаи мошинаро бо возврат кард, бо айсар конкурса кард. короче чӣ хелеш намедонам дар мо одамое ки монда буд нафти чӣ хеле ки айсар конкурса короче кард. баъд юсуф хез ба зидди бародар видео кард. шумо якче фикр кунед худтон ба одамо, мақсад шумо ба ақле. вақте ки то ини рӯза вай бача бача 1000 рубл муша мера пеш мериса, мера пеш я адил хулоса ки мера ҷо шикоят менависем 1000 рубл. представьте, не 1000 рубл. юсуф рафт, ҳамон бача омад ёфт айҷои мо омад. короче бачара гирифт рафт видео кардан. дар видео вай чӣ гуфт? короче дар видео гуфт ки ана ман 700,000 ма гум кардам, шумо чеҳраи мо бачаро бинед, мақсад худтон хид мекунед ки аммо рост мега ё дурӯғ. аммо видеоша чӣ аҳамият бидем. вай гапша нашоти 700,000 рафтесай. одаме ки 700,000 гум кунад, ку вай надошт 700,000 гум кунад, гӯш кунед 700,000 вай янима мемонад. 700,000 вай янима мемонад. нашоти юсуф гап мезанад. син бародар мега ки юсуфа гирифтӣ, ту мақсад реклама кардӣ, бо юсуфа гирифтӣ, дар пеши мардум пас задӣ. одаме ки 700,000 гум кардагия, сумша янима мондагия. вай фақат сини бародар гап зесад. мисол гапҳоямро аҳамияти одаме ки 700,000 7,000 гум кунад, чӣ хел сарш вайрон, чӣ хел ответ кард. аммо рӯз меоя мисол сини бародар мега вай бо даже дар дуюм сеюм конкурси бародарам иштирок карда буд. даволни мақсад нақл мекард ки ман ай худаш маро мешиносад, не намешиносад. вай ки маро нишон наметавон, вай намешиносад. не ки ман мақсад вай 100% мешиносам. вай короче ай бародар билет гирифта буд, ай юсуф билет гирифта буд. дар конкурси юсуфам я опел зад. короче дар конкурси юсуфам я опел зад. баъд мо опел назад росига юсуф бетаги через кардагия, вай опела дар номи ҳавай кардагия. баъд вай ба зидди бародар хестагия, ба зидди бародар хестагия гуфтагия мақсад ки омад снайпермон, мақсад 700,000 гирифт буд. шумо бародаро якча худтон фикр кунед. одами ба ақл да, одаме ки
мисол шумо ба ақл ягон тут беақл нестем одаме ки ютуба мефаҳма кор мена мисол чӣ мена ягон каси шумо мақсад беақл нести одам мисол мега ки умад дар пешнима снайпермон ва ба филм ҳоли хушам ин видеоро гӯш намеханда ки чихи як кардам снайпер бумад просто мисол автомат бумадаги нест ягон акаров просто автомат бумадаги нест снайпер ки замон пеш рафта ки ҳеҷ маҳал намегирам масалан вай снайпер 10 кило вазн бигирам масалан шабарам на филми ама ин минусоям гуфтаги ама чара мабуд снайпер бигирам барам карочи вай автомат майташада мондаги вай снайпер намекунан якмаш деимаш вай 700,000 надошт короче 700,000 надошту рафта гуфта ки мара 700,000 ман гирифта вай ба 5,000 бародаро ман медонам вай 5,000 не ба 500 рубл зора 500 рубл зора ҳеҷ карама пас намезанам вай ҳорастам як кор мена зиндагиш 200 рӯзе не ки вай сол 700,000 надорад баъд ки юсуф хаша бисёр ба имон мегира ҳар гапша ба бисмилло сар мена шумо бародар и одама ҳеҷ маҳал бовар накунед барои чӣ барое ки шумо якум конкурси юсуфда агар боше студия мебера якум конкурсша боше гуфтагие ки ман ба хотири дивано менам ба хотири мебело менам короче туда-сюда ба хотири ҳамин чизо мегирам чӣ менам як конкурс ташкил менам короче штоби мебелон ба савдо биравам вай гап шами бо гуфтагие ки мақсад ма барои ҳама наошнӣ мемонам ки штоби ҳамин кор қимор ҳисоб нашавад якумаш хаша слишком мусулмон гирифт ҳама шумо медонед ки якум конкурса 10 та хаша мусулмони сахт гирифт ки хеле қиморбоз мусулмон нест ҳама шумо медонед мусулмонӣ ба ном нест мусулмонӣ ба амал ишо баъд вай бародар гуфт ки мисол барои мебело менам хайҳо баъд дием мисол конкурсам шид якум конкурса ягон каса мебел додаги нест мақсади вай блогерия мақсади вай мебел пебели хеле чӣ мумкин надошта бошад ишам будунем мумкинам хеле завод вай надошта бошад короче мақсади вай гуфт ма мақсадам блогерия нест дием конкурсда оста гапи мебелоро мисол кам кард бародаро да пеши мо ҳастанд мақсад ма россия омадаги мо ҷомон нусробод анҷа диван бердан короче диванош истадавон устадавон где-то 5 моҳ 4 моҳ давон нашид ба ахир сум билетора сумиану дивана гузарондош гуфта ки мақсад дивана ҳол нашида мебел нест туда-сюда суми дивана короче гузарондош баъд ин конкурсда уже аймон кам душида худтон аҳамият дода боше уже наошнид ай байн рафт шо мисол конкурс зиёд шид ососа то 30 мошина ман худтон мебинед ана уже масъалаи заводи мебел туда-сюда и хеле чизора маҳкам кард бо ина ба наздики бо канал харид бо канал пеш будес ҳозир хулоса мақсади ҳамин одам полни блогерия ва як гапи дига дар мардум гуфтанем ки вайёро ман мешиносам ҳамсоёи маям мисол наздикӣ дорем ваё дурӯғ меган 100% гапа шумо бидонед ки ваё дурӯғ меган ҳамсоя ма ҳам мақсад ҳамсоя ма 5-6 хона поёна як мисол ма 100% гарантия медам ки ваё дурӯғ меган аки хеле ҷоя сахт набудам короче ай вақт ин мошин бурид мошина короче бо додаш овардаш ба зидди барода видео кард барои чи тоз юсуф ба зидди барода видео накард барое ки барода зиддиш видео накард уже ки видео кард юсуф кофсисти мисол бародар я палбо ҳама медонанд дурӯғ ая просто ами юсуф хаша марх кадеса юсуф хаша ҳаром одам кадеса и хеле мисол и одама таҳмат кадеса иша таҳмат кадеса штоби каналам гуфта што просмотр бигирам так што ма вая чӣ гуфтанем ки ба ин кор одам пеш намеравад ҳо гавдане ки ба ҳар калима номи худо гапи дурӯғда бисмиллоҳ нагӯям гапе ки дурӯғ мегӯ таҳмат қимор мегӯ ки ба номи худо бародаро ини қаблете ба номи худо бародаро фиреб нест ба номи худо бародаро мисол нархи билет тудаст амина шуд қимор номи худованда наги якмушда ту гуфти япон мусулмони сахт нести мусулмон аз қимор билет намехарад ажи мисол қиморро ташкил карданаш усбеста ва ма вая чӣ гуфтанем ки барада ана мужикае ки вай худаш гуфт ки масол ма дига ответ наметавонам вай саг мемонам мақсад чӣ коре мекунад намекунад
бо я занаки дигара ами Юсуф я мошини дига додага и ами 100% гарантия метавонам дар кор шава. Дар наздики видео менам ами пеш зана гирам исбот менам ки Юсуф ва я мошин билет ба танаи мисол чи часпондагӣ айта дар часпондагӣ гуфтагӣ гирифтага мошина ба вай гузарондага шобо гуфтагае ки баъди ин мошина бо димбора конкурс дод мошина мезанака баъди вай қатиш маслиҳат кардага видеоша бародарам дорад дар канали бародар тиҷи будуре бине гарчи гуфтагае ки апаҷон нагу сола масъала пуршидаки бародарам бунаисон ки он видеоро удаихна ма ами мақсад лексус туда ин конкурсда меёрам анам хеле ба фикрам хеле гап гуфтага ма рӯзки ва чиза хуш накардам гӯш ҳарчи ма чӣ гуфтам ки ами кор ба кор неста Юсуф худат медонӣ ма 100% медонам ки мақсадаш блогерия ами Юсуфа ба таҳмат кардан одам пеш намерава ахту бутаст вай касофате ки бар лексуса гирифту вай ҳо камбағалай бечора камбағал не обичный зиндагиш ранги мардум рафтисе не ки бароя опел шуда то одаме ки лексустра додага богӯй ки туда-суда и да мардӣ намезеба бо видеои пеши бародар ман нигаҳ кардам ва лексус овардага гуфтагае ки мақсад мо то Москваро мебарем ай шути хумон ай Москва усу кадиме мебара расходша худаш ба гардаша гира натона бурда мо мебарем суми бензинша мета ан хеле гуфтага ата юфтесан ки бародар гуфт то чиза меёру бача 700,000 бой дода шумо яча смотреда 700,000 яъни мамонда шути вай газеса ки шумо мошина оварда ама пул гирифтед одам 700,000 ай даст бита ку ба номи худо гӯш не 700,000 ай даст бита 700,000 не 70,000 ай даст бита ку амурӯз видео мена амурӯз пеши мисол риса мерава амурӯз ариза менависона амурӯз проблема сазавдиан барои 70,000 так что и замон ҳамон асли 21 асли 8-9 нестае ки хеле чизо қатъи мақсад шумо сум биканею дурӯғ бигеву замон рӯз як замоне ҳастае ки агар гуфти яко дурӯғ бугӯ ку палвон як рӯзтра меқапанд як рӯз дурӯғта меқапанд ӯ замони пеш нест брат мумкин хеле дар замони ақӣ монда бошед так что тра лексус додаган тино шикр набояд кунӣ одамо телефони 5,000 2,000 1000 рубл мебаранд шикр мена барчи охирин гап ма чӣ гуфтам ки барада 100% прафай Юсуф ӯ бача не прафай карочи дар ко боша исбот маъминон ӯ бача лексуса бурдагӣ фурӯхтагӣ хона ремонт кардагӣ суда сума задагӣ сумаш ки халос шид Юсуф я опел дига маслиҳат кардагӣ гирифтагӣ видеоро кардагӣ гуфти барода ки мумкин ки мақсади ҳама блогерӣ боша холас бародарои азиз дар паноҳи худо бошед худо нигаҳдор ягон ақорат ягон каса накунед худо худаш шоҳиде худо худаш медонад ки кӣ канагора кӣ канагонед дар гапҳом камтара агар ягон корам хато карда бошем дамода хитоб бошад ба ҳаматон бахшиши зиёд дар паноҳи худо бошед худо нигаҳдор